салом ба мухлисони Барселона ва албатта ба онҳое ки ҳаводорони Барселона нестеду аммо моро тамошо мекунед. То ин ки равзанаи трансферӣ маҳкам нашавад, албатта ки бисёре аз хабарҳо маҳз ба рафтану омадани бозингарон рабт дорад. Мушкил нест, бигзор бозингарон рафтану омадан гиранд. Мо видео омода кунему, шумо тамошо. Барои тамошои ин видео агар омода бошед, пас рафтем. Аллакай даври якашниҳои Евро 2020 ба анҷом расида шудааст ва ду рақобати охири он байни мунтахабҳои Англия, Олмон ва Шветсия, Украина баргузор мегардад. Шавқвараш он аст ки ҳардуи ҷуфт байни ҳам баробарқувваанд. Ба ҳар ҳол ман бештар ба ғалабаи Олмон ва Шветсия боварӣ дорам. Шумо метавонед интихоботонро худатон кунед, зеро дар 1x коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. Агар то ҳоло регистратсия накарда бошед, пас шитоб кунед, зеро ҳамаи обуначиёни канали моро бо промокоди барсатиҷӣ то $100 бонус интизор аст. Имконатро аз даст наода ба ссилкаи дар комментария буда дароед. Барселона омода аст ки Антуан Гризманро раҳо кунад, яъне фурӯшад. Нигоҳ накарда ба оне ки дар Барселона аз Антуан чандон наменоланд, аммо дар клуби каталонӣ чунин мешуморанд ки шумораи бозингарони ҳамлагари даста басанда аст. Борҳо гуфтем ва бори дигар мегӯем ки ба Барселона пул лозим аст ва фурӯхтани Гризман бо нархи барои даста мувофиқ ду хубӣ дорад. Якум аз пули Гризман дигар пардохтҳоро амалӣ кардан мумкин. Дуюм ин ки аз як бозингари баландмаош халос шудан мумкин. Барселона Гризманро бо нархи 120 миллион аз Атлетико харидорӣ намуда буд ва акнун соли матраҳ ин аст ки ӯро бо ҳамин нарх кӣ мехарида бошад. Ҳарчанд Гризман дар Евро хуб дурахшида истодааст, аммо ин буҳрони бепулӣ на фақат ба сари Барса, балки ба сари ҳамаи дастаҳо мушкилоти зиёд овардааст ва дар гумон аст ки барои ӯ касе 120 миллион диҳад. Рафтани Гризман аслан дар пайи омадани Агуэро ва Депай рӯи кор гирифта мешавад ки чунинче дар боло гуфтем, шумораи бозингарони ҳамлагар хело зиёд шуд. Ба қавли дигар Депай сари Гризро хурд. Ахиран муносибати Барселона ва Самуэл Умтити ба ҳадди муносибати хушдоману келини ҷангара расид. Гап сари ин ки Барселона дигар ӯро дар ҳаят дидан намехоҳад. Ӯ бошад аз даста рафтанӣ нест. Ана ёбу гир, на танҳо рафтанӣ нест, балки ба пешниҳоди Барселона оиди пас кардани маошаш тамоман розӣ намешавад. Барселона инак қариб 2 моҳ аст ки ҳам ба худи бозингар ва ҳам ба намояндагонаш аз қарори ӯро ба фурӯш мондан огаҳ кардааст. Аммо Умтити гуфти Игнат Петрович, как ни в чём не бивало, дар Каталония истироҳат карда гаштааст ва ба ин солҳои наздик аз он ҷо рафтанӣ нест. Дар ҳамин ҳол ҳуқуқшиносони даста роҳҳои маҷбуркунӣ ӯро ба рафтан аз даста ҷустуҷӯ доранд ва дар сурати ба хубӣ нарафтан аз ин роҳҳо истифода мекунанд. Акнун итай бадам неда охир. Барселона Умтитиро ба Марсел пешниҳод кардааст ва Марсел ҳам барои харидории ӯ омода аст, вале ин ҷо клуби фаронсавӣ мехоҳад ки Умтити бо хоҳиши худаш аз Барса равад, на бо усулҳои зурӣ. Аммо ин мардак ду по дар як мӯза аз Барса рафтанӣ нест. Беномусиам як ҳад дошт охир. Хай не бачо. Акнун дар бораи як хабари хуш хоҳем гуфт. Таоботи Ансу Фати дар ҳоли хуб буда ӯ имкони оғози машқҳои дастаҷамонаро бо даста дорад. Дар ин бора марка менависад. Ҳарчанд ки таибони даста барои ширкати ӯ дар ин машқҳо бояд иҷозаи расмӣ бидиҳанд. Хотирас мекунем ки Ансу Фати аз поёни соли гузашта ҷароҳат гирифта дигар Барсаро дар идомаи мавсим кӯмак накард. Ӯ аслан аз дарди зону ранҷ кашида 3 маротиб ҷароҳӣ шуд ва ба гуфти таибони даста айни замон ҳолати Фати мӯътадил буда рӯзои наздик пурра ба матч мепардозад. Тамринҳои якҷоягии даста бошанд 12 июл оғоз мешаванд. Дар қатори Самуэл Умтити боз як дарди сари дигар барои Барселона Филиппи Каутино шудааст. Каутиноро Барселона бо як нархи хеле ҳангуф харидорӣ намуд, аммо бозингари бразилӣ дар ин ҷо бозии худро наёфт. Ҳатто иҷора дар Бавария ҳам ӯро фоида накард. Бештари вақти худро дар таобати пок гузаронид ва роҳбарият маҷбур шуд аз ӯ халос шавад. Аммо аз ӯ онҳо бор ин бозингарон халос шудан кори осон нест. Бо назардошти маоши баланд Барселона имкони ӯро фурӯхтан ва ё ба ягон алишбадарак хуш кардан надорад. Ана барои ҳамин даста мехоҳад ки ақаллан ӯро ба иҷора дода вазъияти молии худро андаке сабук кунад. Айни ҳол Интери Италия омода аст ки ӯро ба иҷора гирад, аммо фақат ба шарти ӯҳдадории ҳатмии харидорӣ. Вале дар чунин маврид Каутиноро зарур аст ки маоши худро паст кунад. Лестер ҳам мехоҳад ки барои як мавсим ӯро ба иҷора гирад, аммо худи ӯ ба Ливерпул баргаштан мехоҳад. Аммо Мерсайдҳо овардани ӯро дар нақша надоранд. Хулас, ҳама ҳайронанд ки бо ӯ чӣ кунанд ва худи ӯ ҳам ҳайрон аст ки худаш чӣ кунад.
Барселона ва Валенсия дар бораи гузариши Гая гуфтушунӣ доранд. Чӣ гуна маълум дар Барселона ин мавсим қариб ки комилан дастаи дигар сохтаниянд ва ана барои ҳамин аз нисф зиёди ҳайати пешин шояд аз Барса равад. Ба ин ҷо рафтани гаронвазнҳои Барса аз қабили Бускетс ва Алба ҳам истисно нест. Гая аслан бояд ҷойгузини Алба гардад. Валенсия барои Гая ба якборагӣ ду бозингари Барса Карлос Аления ва Мартин Брейтвейдро мехоҳад. Иштиҳои хуб доштааст ин президенти клуб, аммо аз нигоҳи дигар ҳамин ду нафаре ки Валенсия мехоҳад дар ивази Гая ба даст биёрад дар рӯйхати бозингароне ки Барса ба фурӯш мондааст ҷойгиранд ва чаро онҳоро дар алишбадараки Гая истифода накард. Журналист Фабрицио Романо хабар медиҳад ки ахиран Барселона ва Месси дар тамдиди шартнома ба мувофиқа расиданд. Ин хабар аслан рӯзи зодрӯзи Месси ҳам як бори дигар садо дода буд ва гӯё Месси ба роҳбарияти Барселона аз тамдиди шартнома дарак додааст. Лапорта ҳам қаблан гуфта буд ки дар ин бора ё рӯзи зодрӯзи ман ё рӯзи зодрӯзи Лео эълон мешавад. Бар тибқи хабарҳои расида шартнома то соли 2023 баста мешавад ва айни ҳол охирин ҷузъиёти он коркард мешавад. Хотиррас мешавем ки шартномаи феълии Месси то 30 июни ҳамин сол қурб дорад ва тахмин зада мешавад ки дар бораи шартномаи нав то 30 июн эълон карда мешавад. Аслан баъди интихоб шудани Лапорта омадани Серхио Агюэро ва дигаргуниҳо дар Барселона ба тамдиди шартномаи Месси шубҳае намонда буд. Фақат барои қурбу манзалати дигар бахшидан ба ин шартнома онро то охир рӯзи ба итмом расидани шартномаи ӯ ба дарозо кашиданд. Вагарна гуфти бозам Игнат Петрович казу было ясно ки Месси дар Барселона мемонад. Хайр боз хуб ки мемонад ва мо шуморо бо бозии хубаш хурсанд мекунад. Бораи имрӯз тамом дӯстон, интизори андешҳои шумоем. Намисед ва агар лутф карда поёни ин видео як лайк монед, хеле хурсанд мешудем. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.